ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилооти ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон менамоем. дар студия Наргиз Шарифзода. امروز در قصر میلاد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون هیئت وکیلان پارلمانت اروپا را با راهبری دیوید مکالیستر به حضور پذیرفتند. در جریان ملاقات مسائل رشد همکاری تاجیکستان و اتحاد اروپا از جمله رابطه‌های بین پارلمانی جانب‌ها بررسی کرده شدند. президент мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ёдоварӣ аз мавқеи хосаи иттиҳоди аврупо дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷараёни рушду тавсия ва сатҳи имрӯзаи муносибатҳо дар соҳаҳои сиёсиву иқтисодӣ, амниятиву фарҳангӣ, инчунин дар ҳаллу фасли масъалаҳои мубрами минтақавӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. ҷонибҳо нақши парламентҳоро дар рушду тавсияи муносибот муҳим арзёбӣ карда аз саҳми назараси комиссия ва кумитаи ҳамкории байни парламентии тоҷикистон иттиҳоди аврупо дар раванди тақвияти ҳамкории дарозмуддати ҷонибҳо ёдовар шуданд. сарвари давлат дастгирии тоҷикистонро аз ҷониби иттиҳоди аврупо дар давраи авҷи пандемия қадрдонӣ карданд. дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо масъалаҳои умдаи муносибатҳои сиёсиву иқтисодӣ ва ҳамкориҳо дар соҳаи амниятро баррасӣ карда оид ба истифодаи имконоти васеи ҳамкории судманд дар соҳаҳои мухталифи тиҷорат, иқтисод ва сармоягузорӣ табодули андеша намуданд. зимни мулоқот ҷонибҳо ба масъалаҳои татбиқи стратегияи миллии рушди кишвар то соли 2030 ва 10-солаи нави байналмилалии об барои рушди устувор аҳамияти хоса зоҳир карданд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин вазъияти имрӯзаи афғонистонро мавриди баррасӣ қарор дода атрофи дигар масъалаҳои умдаи минтақавӣ ва глобалӣ мубодилаи афкор намуданд. дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои муборизаи муштарак бо таҳдиду хатарҳои глобалӣ баррасӣ гардида идомаи шарикии ҷонибҳо дар чорчӯбаи барномаҳои бомка ва кадаб зарур шумурда шуд. соли 2020 раёсати фонди байналмилалии наҷоти арал ба ҷумҳурии тоҷикистон вогузор гардид ва ҷиҳати татбиқи босамари барномаву нақшаҳо дар мамлакат баргузории ҳамоишу ҷаласаҳои бошуку ба нақша гирифта шуда дар ин самт тамоми тадбирҳои самарабахш амалӣ карда мешаванд. имрӯз дар шаҳри душанбе ҷаласаи навбатии раёсати фонди байналмилалии наҷоти арал баргузор гардид ки дар он муҳимтарин масъалаҳо баррасӣ шуданд. нуриддини қурбон гузориш медиҳад. ҷаласаи навбатии раёсати фонди байналмилалии наҷоти арал таҳти раёсати муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон зиёзода сулаймон баргузор гардид. дар ҷаласа муовинони сарвазирони давлатҳои аъзо аз ҷумла ҷумҳурии тоҷикистон ба таври ҳузурӣ ва тариқи онлайн, муовинони сарвазирони ҷумҳуриҳои узбекистон, қазоқистон ва дигар намояндагони ҳукуматҳои давлатҳои аъзои фонди байналмилалии наҷоти арал иштирок ва суханронӣ намуданд. иштирокчиён масъалаҳои дар доираи рӯзномаи ҷаласаи раёсати фонди байналмилалии наҷоти арал аз ҷумла обу экология ва иҷтимоию иқтисодии кишварҳои ҳавзаи баҳри аралро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. фонди байналмилалии наҷоти арал соли 1993 аз тарафи сарони давлатҳои осиёи марказӣ таъсис дода шудааст. садорат дар фонд ба муҳлати 3 сол ба навбат миёни кишварҳои муассис сурат мегирад. соли 2020 раисӣ дар фонд ба ҷумҳурии тоҷикистон гузашт ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти фонд интихоб шуданд. ин дуюмин ҷаласаи раёсати фонд мебошад ки дар давраи раисии тоҷикистон баргузор мегардад. аъзоёни раёсати фонди байналмилалии наҷоти арал дар сатҳи муовинони сарвазирони кишварҳои осиёи марказӣ мебошанд. барномаи ҷаласа баррасии як қатор масъалаҳои муҳими минтақавиро дар бар гирифт. мақсад аз баргузории ҷаласаи навбатии раёсат ин табодули маълумоти аъзои раёсат вобаста ба фаъолияти кумитаи иҷроияи фонди байналмилалии наҷоти арал дар давраи раисии ҷумҳурии тоҷикистон ва баррасии рафти татбиқи барномаи амал оид ба кӯмак ба давлатҳои ҳавзаи баҳри арал натиҷаҳои ба дастовардаи гурӯҳи корӣ оид ба такмили сохтор ва заминаи шартномавии ҳуқуқии фонд ба ҳисоб меравад. инчунин масъалаҳои дигар аз ҷумла оид ба рафти омодагии давлатҳои осиёи марказӣ ба
9-мин форуми ҷаҳонии об иштироки фонди байналмилалӣ наҷоти арал дар кори конференсияи дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 таҳти унвони такон бахшидани амалҳо ва шарикӣ дар соҳаи захираҳои об дар сатҳҳои маҳаллӣ, миллӣ, минтақавӣ ва глобалӣ ки баргузории он моҳи июни соли 2022 дар шаҳри душанбе дар назар дошта шудааст ва дигар масъалаҳои муҳим мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифтанд. Дар фарҷоми ҷаласаи раёсати фонди байналмилалии баҳри Арал чанд қарори раёсати фонди байналмилалии наҷоти Арал оид ба масъалаҳои дар боло зикр гардида ба имзо расиданд. Нуриддини Қурбон, Аҳлиддини Карим, Шокир Саидов барои барномаи ахбор. барномаи ахбори идома медиҳем. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони соҳиби истиқлолӣ ба нерӯ ва ниҳоди пурқудрат табдил ёфта, ҷузъу томҳои он бо техникаву таҷҳизоти муосири ҳарбӣ ва шароити хуби хизмат таъмин карда шудааст. Манучеҳри Сулаймон мавзӯъро шарҳ медиҳад. 23 феврал рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. артиши миллӣ сипари боэътимод ва ифтихори миллати тоҷик ба ифтихори 29-солагии таъсисёбии артиши миллӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аз ҷумла шаҳри Душанбе шиёру овезаҳои ифтихорӣ насб гардидааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯз артиши миллӣ нерӯи пуриқтидор ва сипари комили муҳофизатии миллату давлат аст. бори аввал 23 феврали соли 1993 дар пойтахти кишварон шаҳри Душанбе гузориши ҳарбӣ бо ҳамон шӯҳрату шаҳоматӣ баргузор шуд ки бори дигар мо ба ҷаҳониён нишон додем ки мо соҳиби артиши миллӣ ҳастем. рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ифодагари истиқлолу соҳибихтиёрӣ, иродаи қавии мардуми кишвар, матонату мардонагӣ, ватандӯстиву ватандории фарзандони бонангу номуси он буда, ҳар сол дар саросари мамлакат бо ифтихору эҳсоси баланди миллӣ таҷлил мегардад. давоми 29 сол ҳазорҳо ҷавони бонангу номуси ватан аз тарбияи ин мактаби далериву шуҷоат, яъне хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ гузашта, қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагии худро адо намуданд. имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун сипари боэътимоди давлат ва миллат ба ҳисоб рафта, аз ҷиҳати моддиву техникӣ ба як ниҳоди пурқудрат табдил ёфтааст. мо хизматчиёни ҳарбӣ, мо сарбозону афсарон бояд пеш аз ҳама барои ҳифзу мудофиаи ватан модар бояд бо сари баланд бо хизмати намунавии худ, чунки либоси низомие ки мо дар тан дорем ин худ ифодакунандаи нишони давлат аст. хизмати ҳарбӣ яъне артиши миллӣ як мактаби мардонагиест ки ҳар як даъватшаванда, ҳар як ҷавонони синни даъват вақте ки аз ин мактаби бузург мегузаранд, ман бо бовари комил гуфта метавонам ки ҳам дар оила, ҳам дар ҷомеа ва ҳам дар ҳифзу мудофиаи ватани кишвари худ сарболо ҳаст. дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷавонони аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутобёфта, зираку чолок, ватандӯст, меҳанпараст ва худшиносу худогоҳ сарбаландона адои хизмат менамоянд. қудрату тавонои артиш албатта аз ҳисси масъулияти шаҳрвандони худшиносу худогоҳ ва миллатдӯсту меҳанпараст вобастагӣ дорад. мо ҳар як сарбоз бояд хизмат кунем, ватанро муҳофизат кунем ва онро пост бидорем. мо ҷавонон бояд хизматро пеш барем, ҳифз кунем ва ҳисси ҷавонмардии худро баланд бардошта сарбози шуҷоъ, далер ва бошараф бошем. ман ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда барои садоқат ба халқи хеш, сарвари миллат бо тантана қасам хӯрдам ки ман сарбози бошараф ба интизом бошам. бигзор ҳар як ҷавони тоҷик шуҷоъ ва далер бошад, барои давлат миллат шӯрона хизмат кунанд. ҳимояи марзу буми ватан қарзи фарзандӣ ва мояи ифтихори ҳар як ҷавонмард аст. артиши миллӣ сипари боэътимоди мардуми тоҷик, манфиатҳои давлату миллат ва якпорчагии Тоҷикистон мебошад. манучеҳри Сулаймон, Аҳлиддини Карим, Баҳодури Ҳасанзода, ахбор. امروز در دانشگاه اسلاویانی تاجیکستان و روسیه روزی درهای کشاد برگزار گردیده. در آن روند آماده‌سازی متخصصان جوان از روی 40 برنامه تعلیمی معرفی کرده شد. گزارش خورشید نجمی‌الدین.
дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия бо мақсади шиносоии довталабон бо шароити таҳсил ва интихоби ихтисосҳои гуногун рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. дар донишгоҳи мазкур намоиши китоб ва дастурамалҳо оид ба ихтисосҳое ки довталабон метавонанд дар оянда барои соҳибтахассус гардидани худ ихтиёран касб интихоб намоянд ташкилу ба роҳ монда шуд. мақсади имрӯза баргузории чорабинӣ дарҳои кушод дар донишгоҳи мо аст, муаррифӣ кардани тамоми дастовардҳои донишгоҳи мо барои довталабон, барои тамоми он шахсоне ки ҳамчун довталаб ба донишгоҳҳо ҳуҷҷат месупоранд. имрӯз роҳбарияти донишгоҳи славянии Россия ва Тоҷикистон тамоми кӯшишҳоро ба анҷом дода истодааст ки дар омода кардани кадрҳои баландихтисос, дар омода кардани кадрҳои педагогӣ, дар омода кардани кадрҳо дар равияҳои илмҳои дақиқ саҳмгузор бошад. донишгоҳи мо дар якчанд самтҳо мутахассисонро омода месозад. ин дар равияи педагогӣ, дар равияи забонҳои хориҷӣ, ҳуқуқшиносӣ, иқтисодиёт, информатика ва муносибатҳои байналхалқӣ ки албатта мо кӯшиш ба харҷ дода истодем ки дар оянда низ равияу ихтисосҳоамонро зиёдтар кунем, то ки вобаста ба талаботи иқтисодиёт, вобаста ба талаботи бозори меҳнат умуман кадрҳои баландихтисосро омода созем. дар донишгоҳи славянии тоҷикистону россия ки дорои 5 бинои таълимӣ мебошад, дар 6 факулта наздик ба 7000 донишҷӯ таҳсили илм менамояд. ба донишҷӯён дар ин муассисаи олии таълимӣ 177 докторанд ба номзади илм аз рӯи 40 барномаи таълимӣ ки 12 тои он дорои сертификати байналмилалӣ аст таълим дода мешавад. баъд аз хатми донишгоҳ ба донишҷӯён намунаи дипломи Федератсияи Россия супорида мешавад. Хуршедаи Наҷмиддин, Фарҳоди Восеъ, Душанбе Ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилооти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.